салом, ман Юсуфов Умед аз мактаби журналистикӣ даст ба даст. Мо аз сарояндаҳои эстрадаи тоҷик оид ба Иди Наврӯз фикру таманниётҳои онҳоро пурсон мешавем. таманно дорам ба мардуми сарбаланди кишвар ки дар дохили тоҷикистон ҳастанд ва новобаста аз он ки дар берун аз кишвар ҳастанд, дар хориҷ аз тоҷикистон ҳастанд, ҳамин гуфтанӣ ҳастам ки ҳамеша дар хонадонашон файзу баракат, ҳар рӯз наврӯз бошад ва дар сархони пурнозу неъмат таманно мекунам ва бигзор хурсандӣ болои хурсандӣ бошад ва мо санъаткорон дар хизмати мардуми сарбаланди кишвар бошем. ҳама тоҷикистонро, ҳамаи фозавонро бо ин рӯзи наврӯзи хуҷастапай табрик карда ва ҳамаи онҳо хушбахтӣ ва баҳори сабзро орзу мекунам. мардуми тоҷикистон танияки сарбаландӣ хонаводӣ хоҳонам наврӯзи ҳамашон муборак бошад. наврӯзи имсола аз наврӯзи гузашта дар ҳамин аст ки имсол ман наврӯзиро дар душанбеи азиз ҷашн мегирам. дар наврӯзӣ дар чанд чорабиниҳо ширкат варзидам, дар душанбе маро даъват карданд. барои ҳамин наврӯзи имсола барои ман хеле хотирмон аст ва мехоҳам аз фурсат истифода бурда тамоми мардуми тоҷикро бо наврӯзи хуҷастапай табрику муборакбод намоям ва барои ҳамаи ҳамватанон ва тоҷикони дунё сарсабзиву хӯрамӣ, бахту саодат ва шодиву нишодро таманно кунам. наврӯзатон муборак бошад. Тоҷикистон наврӯзатон муборак, эй дӯстон.